салом додаракон ва хоҳаракони азиз. Ман Фараҳноз ва ин барномаи дар меҳмонии витамин ҳост. мо дар ҳар барнома мекӯшем то шуморо бо сохти ҷисми инсоншинос намуда доир ба беҳдошти саломатӣ тавсияҳо диҳем ва ин барнома низ хеле муфид хоҳад буд. Аз ин рӯ бо мо буданро фаромӯш насозед ва хотиррасон мешавем ки дар ҳар як барнома моро дӯстиякони зираку кунҷкоб ки мехоҳанд ҳамеша солим бошанд ҳамраҳӣ менамоянд ва ин барнома низ хеле додаракону хоҳаракони зирак ҳамроҳи мо ҳастанд ва биёед бо онҳо шинос мешавем. Ассалом бачаҳо. Ассалом. Хуб, ба барнома хушомадед. Биёед шинос мешавем. Номи ман Фараҳноз. Номи шумо чӣ? Муҳсин. Муҳсин, шумо чанд сола? 5. Офарин. Номи шумо? Номи ман Муҳаммадҷон. Муҳаммадҷон, шумо чанд сола? 7. 7? Ман фикр кардам ки 6 солаед. Номи шумо? Умар. Умарҷон, чанд сола? 5 сола. Беҳтарин. Номи ман Гулоро аст, 6 сола. Офарин. Номи ман Умина аст, ман 7 солаам. аҳсан ба шумо. Бачаҳо, аз шиносоӣ бо шумо хеле шод ҳастам ва бинандагони азиз, акнун ки бо иштирокишон шинос шудем, фурсати он расидааст ки мавзӯи барномаи имрӯзамонро ба шумо ном бар кунем. Ва албатта ман гуфтан мехоҳам ки ҳар як падару модар орзуи онро доранд ки фарзандашон ҳам рӯҳан ва ҳам ҷисман хуб инкишоф ёбад. Ва махсусан вақте ки синни кӯдак ба мактаб рафтан мувофиқ мешавад, дар ҳамон лаҳза волидон ба қобилияти фикронӣ ва ақлонии кӯдакон хеле аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд, зеро маҳз дар ин давра ҳама қобилиятҳои кӯдакон маълум мешавад. Ҳастанд кӯдаконе ки аз синни 5-солагӣ аллакай ба хондану навиштан оғоз мекунанд, вале синну соли мӯътадил ва синну соли муайян ки барои хондану навиштан ва умуман афзоиши қобилияти фикронии кӯдакон пешбинӣ шудааст, ин 7-солагӣ мебошад. Ва мавзӯи барномаи имрӯзаи мо низ доир ба қобилияти ақлии кӯдак мебошад. Аниқтараш номи мавзӯи мо инкишофи ақлии кӯдак аст ва мо дар ин барнома кӯшиш мекунем то беҳтарин маълумотҳоро пешкашатон гардонем. Биёед якҷоя ҳисоб мекунем, ҳа? Аз 1 то 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. офарин. 1 ҷамъи 1. 2 ҷамъи 2. 4 тарҳи 2. 2. 3 ҷамъи 3. 5 ҷамъи 5. офарин. маълум мешавад ки дар ҳақиқат ҳам ба фанни математика низ шавқи зиёд доред, чун 20 соли оянда солҳои фанҳои дақиқ эълон шудаанд. умед дорам дар оянда низ омӯзиши фанҳои дақиқро сахт меқапед ва дар ин самт фаъол мешавед. тамошобинони азиз, чӣ тавре ки мебинед, иштирокчиёни барномаи мо хеле фаъол ҳастанд ва чӣ тавре ки дар боло зикр кардем, мавзӯи барномаи имрӯзаи мо қобилияти ақлии кӯдак ва умуман роҳҳои инкишоф додани қобилияти ақлии кӯдакон мебошад. ва агар шумо низ мехоҳед дар ин бора маълумот гиред, пас бо барномаи мо бимонед. бачаҳо, ман ба шумо як савол дорам. зери ибораҳои қобилияти ақлӣ ва қобилияти ҷисмонӣ шумо чиро мефаҳмед? умуман онҳо аз якдигар ягон фарқ доранд? инкишофи ҷисмонӣ бо фаъолияти дасту по вобаста аст, яъне давидан, паридан, хамроз шудан. дуруст. хуб, боз ки чӣ мегӯяд? ҳар қадаре ки ҷисми мо боқувват боша, қобилияти ҷисмониамон ҳамон қадар хуб меша. қобилияти ақлӣ боша, бо майнаи сар вобаста аст. бале, дуруст. барои инкишоф додани фаъолияти ҷисмонӣ мо бояд баданамон машқем, вале барои қобилияти ақл бошад мо бояд хонем ва навишем. ташаккур. хуб, боз ки чӣ мегӯяд? вақте дар машқи пагоҳирӯзӣ хуб иштирок мекунем, ин маънои онро дорад ки қобилияти ҷисмониамон хуб аст. агар дар машғулият фаъол бошем, маълум мешавад ки қобилияти ақлиамон нағз аст. офарин, Умар. хуб хондан, навиштан ва саволҳо ҷавоб додан ин қобилияти ақлӣ аст. зудтар давидан, зиёд тӯлни кашидан ин қобилияти ҷисмонӣ аст.
офарин бачаҳо, маълум мешавад ки шумо ин ду қобилияти инсониро аз ҳамдигар фарқ карда метавонед, вале медонед ки онҳо аз ҳам фарқ кунанд ҳам, лек ба ҳам пайвастагӣ низ доранд. Масалан, ғизои солим яке аз воситаҳоест ки ҳам барои инкишоф додани бадан, яъне инкишофи ҷисмонӣ ва ҳам барои инкишофи ақлӣ кӯмак расон аст. Шумо дар бораи ғизои солим чӣ медонед? ба фикр ман ғизои солим гуфта ма он хӯрокҳоеро менавоем ки хӯрокҳои серғизо. офарин, дуруст мегӯяд. وقتی که ما با بخچه کیشکی و چیپسی میگیریم مقابیه ما مغز زغزنش میکنن میگویم بچه هایم به سلامتی شما سگرگ دارد مقابی باز میگویم شما میتوانید میوه رو میخورید میوه با من و شما فایده دارد. бале, мураббиятон дуруст мегӯянд. хуб, шумо Гулоро? вақте ман дар хона аз ба ҷои хӯрок ҳасид мехӯрам, модарам маро ҷанг мекунад, мегӯяд ин ғизои носолим аст. он кас мегӯям бояд мо хӯрок хӯрем, вагарна бемор мешавем. бале бачаҳо, шумо дар ҳақиқатам дуруст қайд кардед ва бояд гӯем ки ғизои солим яъне хӯрокҳои серғизо ва дуруст омодашуда барои қобилияти ҳам ҷисмонӣ ва ҳам ақлии мо ва хусусан шумо хурдсолон кӯмак расон аст ва нақши калонро мебозад. ва бинандагони азиз, дар ин бора биёед якҷоя аз сюжаи омода намудаи духтурхола маълумот мегирем. ба воя расониндани кӯдаки солиму теззеҳн орзуи ҳар як падару модар аст. олимони соҳаи тиб муайян карданд ки инкишофи ақлии кӯдак ҳанӯз дар батни модар оғоз мешавад ва аз ин ҷост ки ба модарони оянда тавсия дода мешавад ки ғизои солим ва серғизоро бештар истеъмол намоянд, зеро таъсири ғизо дар инкишофи ақлии кӯдак бениҳоят калон аст. пас аз таваллуд бошад ғизои беҳтарин барои инкишофи ақлии кӯдак ва ҳамчунин барои инкишофи дурусти пурраи ҷисми ӯ ин шири модар аст. махсусан дар соли аввали ҳаёт ғизои асосии кӯдак бояд шири модар бошад. тифлаконе ки дар ин давра витамину микроэлементҳои заруриро гирифта наметавонанд, метавонанд аз ҷиҳати зеҳнӣ аз дигар ҳамсолони худ қафомонӣ дошта бошанд. ҳамчунин ин кӯдакон инҷиқу хашмгин ба воя мерасанд. дар солҳои минбаъда бошад, махсусан гурӯҳи маҳсулотҳое ҳастанд ки вазифаашон баланд бардоштани қобилияти ақлии инсон мебошад. яке аз чунин маводҳо ин себ аст. себ меваи бангардида буда, онро дар тамоми фасли сол ва дар ҳама гӯшаи олам дастрас намудан мумкин аст. олимон муайян намуданд ки аз ҷиҳати шумораи витамину микроэлементҳо себ яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол мекунад. фосфоре ки дар таркиби себ мавҷуд аст, системаи асабро мустаҳкам, кори майнаи сарро хуб ва хотираро қавӣ мегардонад. махсусан шарбати себ барои мактаббачагон хеле фоидаовар аст. мувофиқи ақидаи духтурон, ҳар як кӯдаки синни мактабӣ бояд дар як рӯз ҳадди ақал як себ истеъмол намояд. сабзӣ низ аз ҷумлаи он маводҳои ғизоиест ки ба кори системаи асаб таъсири мусбӣ мерасонад. агар мо ҳар рӯз сабзиро аз турбтароша гузаронида, онро бо асал омехта намуда, субҳгоҳон 2-3 қошуқ ба кӯдак хӯронем, дар ӯ қобилияти аз ёд намудани шеъру формулаҳои илмҳои дақиқ баланд мегардад. инчунин дар наҳорӣ истеъмол намудани чормағз низ кори майнаи сарро беҳтар мекунад. бачаҳо, бахшро тамошо кардед? бале. ва фикр мекунам аз ин пас шумо низ бинандагони гиромӣ, додаракону хоҳараконе ки моро тамошо карда истодаед, аз истеъмоли ҳар гуна ғизоҳои носолим даст мекашед ва танҳо ғизоҳои солим ва фоидаоварро ба худ гирифта истеъмол мекунед. амихе не бачаҳо? бале. магар хӯранӣ ҳастанд ки ба организм зарар расонанд. охир хӯраниҳои зараррасон ба фурӯш намебароранд ку. хеле саволи аҷиб. مربیم اومد گوید که بعضی خوردنی ها هستن که در اول با مزه ما ضرر آن را چندان نیست نمید، ولی وقتی که آنها را از حد زیاد استعمال بکنه عاقبت به ما ضرر میرسونه. умуман ғизои серравған ё дар равған бирён шуда кори майнаи сарро суст мекунад ва умуман ба меъдаи мо ва ба тамоми организмамон зарар мерасонад. ва биёед дар ин бора сюжаи навбатии барномамонро тамошо мекунем, хусусан картошкаи бирён шуда ва ё чипсҳо. бо диққат тамошо кунед ва бубинед ки то чӣ андоза метавонад картошкаи бирён шуда ба организми мо зарар расонад. картошкаҳои дар равған бирёншуда
ё ин ки чипс яке аз хурданиҳои дӯстдоштаи на танҳо кӯдакону наврасон, балки волидон низ ба ҳисоб меравад. албатта истеъмоли картошкаҳои намакхӯрдаи мулоиме ки дар даҳон об мешаванд ба кас ҳаловат мебахшад, вале набояд фаромӯш кард ки зарари он назар ба фоидааш даҳо маротиб бештар аст. аввал он ки дар чипсҳое ки мо дар мағозаҳо харидорӣ мекунем картошкаҳои сифати пастдошта истифода шудаанд ё ин ки умуман ба ҷои картошка аз хокаи он истифода мекунанд. баъдан чипсҳо шур ҳастанд. истифода аз меъёр зиёди намак боиси вайрон шудани фаъолияти ҳароммағз, кори дилу рагҳо ва системаи ҳозима мегардад. дар чипсҳо маводҳои хушбойкунанда истифода мешаванд. инчунин чунин маводҳо боиси дар организм пайдо шудани ҳассосият ё ин ки аллергия мегарданд. истеъмоли аз ҳад зиёди чипс метавонад ба бемории қанд ва фарбеҳӣ оварда расонад. чипс ба меъдаи инсон зарари калон мерасонад. истеъмоли он боиси заҳролудшавӣ мегардад. махсусан дар шиками гурусна хӯрдани он хатари калон дорад. инчунин олимони университети Бристол муайян намуданд ки истеъмоли чипс ба майнаи сари кӯдакон таъсири манфӣ расонда фаҳмиши онҳоро суст мекунад. аз ин рӯ хоҳаракону додаракони азиз кӯшиш намоед аз истеъмоли ин хӯрданӣ худдорӣ кунед. дар сину соли томактабӣ кӯдак бо суръати тез аз бар намудани дониш, инкишофи нутқ, такмили ҳисси дарки ҳодисаҳои атроф, оддитарин фаъолияти фикриро ба даст меорад. ба роҳ мондани инкишофи фикрии кӯдаки синни томактабӣ барои фаъолияти ояндаи ӯ аҳамияти калон дорад. барои хубтар ва ба меъёр мувофиқ инкишоф додани онҳо саҳми боғчаҳои кӯдакона ниҳоят калон аст. кӯдаконе ки пеш аз мактаб дар кӯдакистон таълим гирифтаанд, сатҳи донишашон назар ба он ҳамсолоне ки таълими боғчаи кӯдаконаро нагирифтанд баландтар ва ҷаҳонбинияшон васеътар аст. ба ғайр аз гирифтани дониш, инчунин дар боғча кӯдак ҳамкорӣ намудан, яъне муштарак иҷро кардани кори умумӣ, маҳорати мувофиқат кунонидани амалҳои шахсӣ бо кору амалҳои ҳамсолон ва ҳисобгирии имкониятҳои дигаронро низ меомӯзад. бачаҳо, ана акнун фаҳмидед ки барои чӣ волидонатон шуморо ба боғча мебаранд? бале. офарин. ва инҷо бояд гӯям ки бозиҳои ҷисмонӣ низ барои инкишоф додани қобилияти зеҳнӣ нақши калон мебозанд. масалан, он нафароне ки аз хурдӣ бо обозӣ машғул ҳастанд, назар ба дигар ҳамсолонашон дар фанни нақшакашӣ, геометрия ва риёзӣ муваффақтаранд, яъне қобилияташон беҳтар аст. инчунин онҳо нутқашон низ хубтар инкишоф ёфтааст. дар баробари бозиҳои ҷисмонӣ, инчунин бозиҳои фикрӣ майнаи сари моро ба ҳаракат медарорад ва қобилияти зеҳнии моро сайқал медиҳад. ва фикр мекунам инҷо ба шумо модарони азиз хеле аҷиб шуд ки ин гуна бозиҳо кадомҳоянд. аниқтараш дар бораи бозиҳои фикрӣ ва сюжетнок маълумот гирифтан мехоҳед. агар чунин аст, пас биёед дар сюжети навбатӣ маълумот мегирем. бозӣ машғулияти дӯстдоштаи ҳар як кӯдак аст. дар рушди иҷтимоӣ ва ташаккулёбии шахсияти кӯдак бозӣ аҳамияти хос пайдо менамояд. кӯдак ба воситаи бозӣ таҷрибаи барқарор намудани таъсири мутақобила бо ҳаёти иҳотакардаро аз худ менамояд. бо қоидави меъёрҳои ахлоқӣ шинос шуда тарзи иҷрои амалҳои фикриро ташаккул медиҳад. бозӣ воситаи хуби тарбиявӣ мебошад. вобаста ба синну сол ва мақсад бозиҳо гуногун мешаванд. гурӯҳи бозиҳое ки махсус барои амалӣ гардонидани ҳадафҳои таълимии бачагони синни томактабӣ ва хурди мактабӣ муқаррар шудаанд, онҳоро бозиҳои сюжетнок, омӯзишӣ ё ин ки бозиҳои дидактикӣ меноманд. онҳо қобилияти эҳсос намудани шакл, андоза, ранг, ҷойгиршавии ашё дар фазо, мушоҳидакорӣ, диққат, хотира, тафаккур, малакаи ҳисобкунӣ, нутқ, тасаввурот оид ба муҳити беруна ва дигар хусусиятҳои равонии бачагонро инкишоф медиҳанд. бозиҳои дидактикӣ дар тарбияи маънавию ахлоқии кӯдакон низ аҳамияти бузург доранд. бозиҳои дидактикӣ ба воситаи қоғазчаҳои ранга, картон, қутичаҳои расму ҳарфдор, лато, манорачаҳои чӯбӣ ва ғайра сурат мегиранд. онҳо дар кӯдакон эҳсоси коллективизм, мустақилӣ, ҳадафмандӣ, рафтор мувофиқи меъёрҳои ҷамъиятӣ ва ғайраро бедор месозанд. хуб бачаҳон, акнун фаҳмидед ки инҳо кадом бозиҳоянд? анакнун росташро гӯед, шумо дар хона бо чунин бозиҳо машғул мешавед? бале, мо дар хона ҳама якҷоя бо кубикчаҳои
پلاستماسی ساختن هر گونه خانچه ها را دوست می‌دارم. این بازی دوست داشته اولای ما میباشد. یعنی شما با اهل اویلاتون با بازی لگو مشغول میشوید؟ بله. شما چی؟ محسن؟ من جواجه کردن پازل را دوست می‌دارم. این بازی کم دشوار است ولی با من و اولیامون خیلی پسند است. خیلی خوبه ولی هستن حالا پازل هایی که خصوصا برای خردسالان و سینی تا مکتبی پیش بینی شدن اونها خردکک و جالب میباشن اونقدر دشوار نیستن. خب امینا من در خانه برگ میکنیم شیر خانک میکنیم هم بخچه هم دوست میدارم. آفرین. گلارا ما باشیم هر شام با خوندن افسانه مشغول میشه. مادرم به من افسانه میگوید من باشم گوش میدم و درباره افسانه سوال و جواب میکنم. خیلی خوب بچه ها من خرسند هستم که شما در خانه با چنین بازی های ذهنی مشغول میشوید و بینندگان عزیز باور دارم که شما نیز همراه فرزندانتان با بازی های ذهنی مشغول میشوید. انیقترش لگو، پازل و دیگر نمودهای بازی های ذهنی چطوری که اشتراکیانی ما گفتن بیت برک و افسانه گویک میکنید زیرا آنها برای انکشاف دادن قابلیت عقلی کودکان نقشی کلان می‌بازند و باید گویم که باز یک بازی خیلی شوق‌آور ولی برای ارگانیسم ما مهم این یافتن چیزها انیقترش چیزان یا بک میباشد که میتواند هم عینه سر و بکار دارد و قابلیت فکری رو بهتر نماید. شما چیزان یا بک میکنید؟ بله. اگر من چیستان گویم شما جوابش رو یافته میتوانید؟ خوب بیاید کن یکی زودتر میابد. میخیزارین زیر زمین؟ سبزی. آفرین. خود داشت یک تا چشمش 100 تا؟ الا. شیرین و بامزه به علاوه میپزد؟ خرزه. آفرین. یعنی معلوم میشود که شما چیستان ها رو یافته میتوانستید ها؟ بله. خوب بچه ها احسن به شما و والدانتون و میدونید برای چه شما اینقدر دانایک زیرک و کنجکاو هستید برای اون که والدانتون با شما مشق میکنن انیقترش خونیشی بدئی میگذارونند با درس های موسیقی میگذارونند اینچنین و والدان عزیز باید در انکشاف جسمانی و فکرانی کودکان ما بی‌طرف نباشیم و قید کردن به مورد است که خونیش گروهی انیقترش خونیش بدئی مشغولیت با موسیقی و هر اون چیزی که در خانه برگزار می‌گردد برای کودکان خیلی مهم است و بیاید در سوژه نوبتی برنامه‌مان در این باره معلومات بیشتر میگیریم. تربیت کودک در محیط خوب یکی از عامل‌های مهم به حساب می‌رود. خوانش افسانه و روایت و داستان‌های تاریخی کارنمایی‌های نمونه عبرت بودن نه تنها شوق او را به خوانش بدیهی زیاد می‌کند اینچنین برای اجرای چنین کارنمایی یا قهرمانی‌ها راهنمایی می‌سازد. وقتی کودک به خوانش بدیهی رو می‌آورد جهانبینی‌اش وسیع می‌شود، ذخیره لغویش غنی می‌گردد. اگر شما همراه با فرزندتان به غیر از خواندن باز یکجا موادهای خوانده‌تان را بازگو کنید نطق کودک روان می‌شود. فکری خود را مستقلانه بیان کردن را می‌آموزد. هنگامی در جایهای سیر و دم به مانند مجلس کنفرانس‌ها برآمد نمودن ترس و هراسش گم می‌شود. گفتگوی یکجایی نیز برای بلند شدن ذهن کودک سهم زیاد دارد. نابسته از آنکه کودک حرف زدن می‌تواند یا نه والدین را ضرور است زود با او هم صحبت شوند. این امکان می‌دهد که نطق کودک زودتر روان شود و همچنین در پروسس صحبت کودکانی که نو سخنگویی را می‌آموزند کلمه‌های نو را از خود می‌کنند. با کودکان سنی کلانتر والدین را ضرور است همه روزه درباره آنکه چطور آنها روزی خود را سپری نمودند پرسان شوند. باید بپرسند که در مکتب با چیکار مشغول بودند، در کدام درس فعال بودند و کدامش برایشان مشکل بود، وضع سلامتیشان چگونه است، امروز کدام حادثه برایشان خاطرمان بود و غیره. این اصول امکان می‌دهد که کودکان فکری خود را در آینده با آسانی بیان کردن را آموزند. بچه‌ها بخش‌ها رو تماشا کردید؟ بله. باور دارم که شما نیز تماشاگران عزیز همه سوژه‌های برنامه ما رو با دقت تماشا کرده ایستادید زیرا برنامه ما خیلی برنامه مفید میباشد و برای انکشاف جسمانی و فکرانی هر یک شما کمک رسان است. و بچه‌ها اکنون میگفتید که از برنامه ما یگان چیزی نو رو به خود پیدا کردید؟ بله. چی فهمیدید؟ پس اصلا ما باید غذای سالم را استفاده کنیم تا اینکه معاینه سر ما ویتامین های درکاری را گرفته تواند.
бале дуруст мегӯед. муҳсин باید بیشتر بازی فکری کنه. میگم بازی ها ماینه سری مرا برای زیادتر فکر کردن مجبور میکنم. маҷбур намекунанду ба ҳар оманаи сари моро ба кор медароранд. хуб омина خواندن کتاب رو فراموش نکنید. خواندن قصه افسانه ما را سخنندار میکنه. бале дуруст мегӯед, зеро нутқи моро буро мекунанд ва моро сухандон мекунанд. гулоро اینچنین با کارهای بیهوده مشغول شدن در کار نیست. به جای آن بهتر است افسانه گوش کنیم یا شعر خوانیم. бале фикратон дуруст. умарҷон шумо чӣ фаҳмидед? ما بیشتر بازی‌های ورزشی کنیم. این خیل بازی‌ها موشک‌های ما رو با حرکت میکنند. خونمون بهتر گردش میکنند. ما با عقل و سالی میشویم. офарин. инчунин даст кашидан аз бозиҳои компютерӣ, истеъмоли ғизоҳои носолим бирёншуда ва ғизоҳое ки дар кӯча омода мешаванд ба организми мо фоидаи калон мерасонанд. зеро танҳо худи мо метавонем ба организмамон зарар нарасонем. зеро табиби ҳар як шахс худи ӯст. агар шумо низ аз ин барнома ба худ маълумоте гирифтед, пас мо хеле хурсанд ҳастем ва боз хурсандтар мешавем агар маълумоти гирифтаатонро ба дӯстону наздиконатон низ расонед. зеро агар мо танҳо маълумотро худамон донем, метавонем танҳо худамон солим бошем, вале агар маълумоти донистамонро ба дигарон ҳам расонем, пас метавонем як ҷомеаро солим нигоҳ дорем. то барномаҳои навбатӣ худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед, зеро мо ҳамаи шуморо дӯст медорем. хайр!